салом ва дуруди бепоён дӯстдорон ва ҳаводорони шабакаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Ва имрӯз дарси дуюми забони англисии худро аз рӯзномаи Хатлон оғоз мекунем. Ва биёед пеш аз оғози дарси дуввум дарси пештараро каме ба хотир меорем. Зеро мегӯянд такрор модари дониш аст. дарси аввал мо гузашта будем дар бораи алифбои забони англисӣ ки ном дорад English Alphabet. биёед якчанд ҳарфҳоро бо ҳамдигар такрор мекунем. ин ҳарф чӣ гуна хонда мешавад? A. Инаш чӣ? C. Инаш чӣ? E. ин ҳарф чӣ? V. Инаш? S. ин ҳарф чӣ? W. ин ҳарф? U. инаш? Y. ва ҳарфи охирон Z. офарин. умедворам ки шумо низ бо ҳамроҳии ман ҳарфҳоро дуруст талаффуз намудед. ва биёед акнун дарси дуввуми забони англисии худро шурӯъ мекунем. дарси дуюми мо ном дорад Vowel and Consonant Letters, яъне ҳарфҳои садонок ва ҳамсадо. чуноне ки дарси гузашта гуфта будем, алифбои забони англисӣ аз 26 ҳарф иборат аст ва ин 26 ҳарф ба ду гурӯҳи калон Vowel Letters ва Consonant Letters тақсим мешаванд. дар забони англисӣ низ 6 то ҳарфи садонок мавҷуд аст. ин аст ҳарфҳои садоноки забони англисӣ. ва биёед акнун ҳарфҳои ҳамсадоро менависем. ин аст 20 ҳарфи ҳамсадои забони англисӣ. биёед акнун ҳарфҳои садонокии англисиро дар дохили калимаҳо мехонем. Apple, egg, ice cream, onion, umbrella, yogurt. ҳарфҳои ҳамсадо дар дохили калимаҳо. Ball, cat, dog, frog, giraffe, horse, gem, key, lemon, monkey, nose, pan, queen, rabbit, sun, tiger, violin, watch, X-ray و حرف آخر zebra. زبان آموزان روزنامه خطلان با همین درس دومی ما نیز با آخر رسید و ناگفته نماند که اگر سوالی برای شما پیش آمده باشد شما می توانید در کامنتاری با ما نویسید و ما حتما به سوالهای شما پاسخ خواهیم داد. با روزنامه خطلان بودن را فراموش نسازید. تا درس‌های دیگر خیر.